Today we will learn about 10 ways to saying hello. имруз мо бо шумо 10 роҳи салом доданро дар забони англисӣ меомӯзем. Якум. Hello. Hello, it's me. Hello мо дар ҳама ҷо истифода мебарем бо ҳама кас ва дар ҳама ҳолат. Новобаста аз макон, аз ҷо, аз кас, дӯстамон аст, ҳамсоя аст, шинос аст ё шинос нест, мо метавонем фақат hello гуфта бо ӯ салом кунем. Дуюм. How are things? How are things at home? How are things on the West Coast? How are things мо бо дӯстон, рафиқон ва шиносони худ истифода мебарем ва дар тарҷумаи таҳту лафзис бо забони тоҷикӣ how are things яъне корҳо чӣ хел истифода бурда мешавад. How are things мо метавонем дар рӯз дар ҷои кор ё ошиносе ки нав дидем ё ҳамкорамон ки нав ба кор омад ӯро пурсем how are things яъне корҳо чӣ хел, зиндагӣ чӣ хел рафта истодааст. Сеюм. Hi there. Hi there. Hi there мо бо касоне истифода мебарем ки онҳоро хуб намешиносем, онҳо шиносонимон ҳастанд, рафиқонимон ҳастанд ва онҳо дар масофаи дуртар аз мо воқеъ. Чорум. Good to see you. It's good to see you, so good to see you. Good to see you яъне ба забони тоҷикӣ аз дидори ту шодам, хуб шуд ки туро дидам ва амсоли инҳо. ин намуди саломро мо бо дӯстони худ гуфта метавонем ва рафиқони худ, ҳамкурс, ҳамсинф ва дигар шиносони худ ки онҳоро дер боз надидаем ва аз дидори онҳо дар ҳақиқат шодем. Панҷум. What's new? What's new? яъне чӣ навигарӣ, чӣ чизи нав, ягон чизи нав, ягон инноватсия, ягон хабари нав, ягон чизи нав. вақте ки мо мепурсем ягон мехоҳем ягон хабари хуш шунавем аз дӯстони худ, мо метавонем пурсем What's new? шашум намуди салом. How's everything? How's everything дар тарҷумаи таҳту лафзиш бо забони тоҷикӣ корҳо чӣ хел, дар умум яъне корҳо чӣ хел, чизҳо чӣ хел, саломатӣ, корубор, зиндагӣ. вақте ки мо дар умум пурсидани мешавем, мо метавонем пурсем how's everything яъне ҳама чиз дар чӣ ҳол аст. ҳафтум намуди салом is how have you been? How have you been so far? How have you been? How have you been мо метавонем пурсем бо дӯстоне ки муддати чанд вақти онҳоро надидем ва мепурсем дар ҳамин муддати вақт онҳо чӣ хел буданд, яъне дар муддати як ҳафта, дар муддати 3 рӯз, дар муддати 1 моҳ онҳо чӣ гуна буданд. How have you been яъне шумо чӣ хел будед. ҳаштум. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you метавонем бо касе истифода барем ки нав шинос шуд, яъне бо дӯстони нави худ. фақат дар ҳолате ки мо салом мекунем, номи худро мегӯем ва мегӯем nice to meet you яъне аз дидори шумо шодам, аз шиносоӣ бо шумо шодам. Nice to meet you too. What's going on? What's going on? What's going on? What's going on яъне коро чӣ хел дар умум забони тоҷикӣ коро чӣ хел рафта истода аст. What's going on чӣ гап аст, чӣ хабар аст, чӣ навигарӣ аст. дар умум what's going on дар ҳолате мепурсам ки дар кӯча ягон касро мебинанд ё ки нав мебинанд якдигарро ва мепурсанд What's going on man? Long time no see. Long time no see. Long time no see дар тарҷумаи таҳту лафзи тоҷикӣ дер боз надидем. Long time вақти дур дароз, no see яъне надидем. инро шумо бо касоне мегӯед, бо дӯстоне мегӯед ки онҳоро дар ҳақиқатан бисёр вақт надидед, муддати 1 сол, 2 сол, 5 сол надидед ё муддати 1 моҳ, 3 моҳ надидед, вобаста аз дӯстии шумо аст. ва вақте ки муддати зиёди онҳоро надидед ва пазмон шуд, шумо метавонед гӯед
Long time no see, man. Where have you been? Инак дӯстон, имрӯз мо бо шумо 10 намуди салом карданро бо забони англисӣ омӯхтем. Ва by the way, nice to meet you. ин забономӯз буд. моро ҳамроҳӣ намоед дар Facebook, дар Instagram ва дар YouTube. با ما پیروی شوید و از ویدیوهای دیگر ما خبردار شوید. بای.